хурдан аз рӯйи миз бо қошуқу чангак ҳеҷ ишколе надорад савол оё дуруст аст ки хӯрдан аз рӯйи миз дар ӯтоқи наҳорхӯрӣ монандӣ ба кофирон аст оё истифода бурдани қошуқ ё чангак дар ҳангоми хӯрдан такаббурӣ ва ё монандӣ ба кофирон ҳисобида мешавад ҷавоб ҳамду сано ба алло субҳанаҳу ватаало хӯрокхӯрдан аз рӯимиз ва амсоли он чӣ тавре ки зикр гардид ишколе надорад ва ҳамчунин хӯрок хӯрдан бо чангак қошуқ ва амсоли инҳо ҳеҷбоке надорад дар ин амал монандӣ ба кофирон дида намешавад зеро ин чизе нест ки хосии онҳо бошад тавфиқ аз ҷониби алло таоло ва дуруди паёми аллоҳ ба паёмбарамон муҳаммад сол л л всм ва олу асҳобашон бод